Салом забономузон, имрӯз мо бо шумо бо филми Spider-Man No Way Home Zabonomuz мавзуъ рафтем. сар мешавад трейлер аз суханони доктор Стрэндж. бахшиш, ин доктор Стрэндж набуде. Анаиш бояд доктор Стрэндж бошад. They're starting to come through and I can't stop them. онҳо гузаштанро сар карданд ва ман онҳоро манъ карда наметавонам. калимаи дар кори мо аз ин ҷумла ин to come through ҳаст. Come дар алоҳидагӣ омадан ва through ин ба воситаи мешавад ва come through ин гузаштан ба воситаи ягон чиз аст. Масалан, to come through the park гузаштан ба дарони боғ. That spell where you wanted everyone to forget that Peter Parker's Spider-Man. That spell where you wanted everyone to forget that Peter Parker is Spider-Man. That spell where you wanted everyone to forget that Peter Parker's Spider-Man. он ҷодугарие ки ту хости ки ҳама ки будани Spider-Man-о фаромӯш кунанд. That spell where you wanted everyone to forget that Peter Parker's Spider-Man. Spell мо медонем ки ин ҳарф ба ҳарф гуфтан ва талаффуз кардан. Spell it. J-A-M-E-S. аммо дар ин ҷо ба тамоман як маънои дигар омадааст ва spell дар ин ҷумла ин ҷодугарӣ кардан аст. ҷодугарӣ кардан, ҷоду кардан, сеҳр кардан аст. Масалан, the spell won't work if you're not part of it. агар ту набошӣ ин сеҳр кор намекунад. ё ки мисоли дигар, he will put a spell on us. He will put a spell on us. вай моро ҷодугарӣ мекунад. He will put a spell on us. God, we haven't caught up in a spell, have we? God, we haven't caught up in a spell, have we? о худо, мо дар сеҳр нағалтидем ки моро ҷудо накарданд. ҳамин хел не? God, we haven't caught up in a spell, have we? ва ҷумлаи баъди на аз ин трейлер ки ба Peter Parker мегӯянд be careful what you wish for, Peter. Be careful what you wish for, Parker. дар хостаҳои худ эҳтиёт бош, Паркер. Be careful what you wish for, Parker. калимаи даркорӣ аз ин ҷо бораи мо ин what you wish for ҳаст. What you wish for чизе ки ту мехоҳӣ ки бошад ё ин ки чизе ки ту мехоҳӣ ки шавад. Масалан, what do you wish for, Кайсади? I want others to learn English. ман мехоҳам ки дигарон англисӣ омӯзанд. ва дар охир доктор Стрэндж ба Паркер мегӯяд I'm sorry, kid. I'm sorry, kid. маро бубахш, ҷураҷон. Kid мо ҳама медонем ки ин кӯдак аст. аммо вақте ки шумо бо ягон шиноси худ ё бо ягон дӯсти худ гап мезанед ва калимаи кидро истифода мебаред, ин маънои онро дорад ки якум онҳо аз шумо майда ҳастанд, дуюм ё ин ки онҳо шогирди шумо ҳастанд. яъне кид ин ҷо ба маънои шогирд омадааст, яъне ҷураҷон. Масалан, nice lesson, kid. Thanks. ва ҷумлаи аз ҳама мушкил. омода бошед. We tampered with the stability of the space-time. We tampered with the stability of space-time. We tampered with the stability of the space-time. We tampered with the stability of space-time. мо дахолат кардем ба устувории замони кайҳонӣ. дар ин ҷо калимаи якум ин tampered аст. We tampered. Tampered ин дахолат кардан, халал расонидан, вайрон кардан тарҷума мешавад. Масалан, he is tampered with it. He is tampered with it. вай онро расидааст, вай онро вайрон кардааст. The multiverse is the concept about which we know frighteningly little. The multiverse is a concept about which we know frighteningly little. бисёркоинатӣ ин фаҳмишест ки мо дар бораи он ҳатто як зарра ҳам намедонем. якум калима ин multiverse аст. Multiverse ин бисёркоинатӣ ҳаст ва як калимае ҳаст universe. Uni аз калимаи як, яъне коинот якто ҳаст ва дар ин филм мегӯянд ки multiverse яъне ки бисёркоинатӣ, гӯё якчанд дунёи дигар ҳаст. калимаи multi маънои бисёрро дорад. Масалан, multicultural бисёрфарҳангӣ ё ин ки гуногунфарҳангӣ, multipurpose бисёрмақсада, чизе ки шумо онро дар чанд соҳа истифода мебаред, ё ин ки multi-story бинои бисёрошёна, баландошёна. калимаи дуюм multiverse is the concept about which we know frighteningly little. The multiverse is a concept about which we know frighteningly little. Концепт ин фаҳмиш, тасаввурот, идея ё ки тасаввуроти умумӣ тарҷума мешавад. Масалан, you took my sonar concept and applied it to every phone in the city. шумо консепсияе ки идеяи умумии офтобии маро гирифта, онро дар ҳар як телефони шаҳрӣ татбиқ кардед. ё ки фразаҳои дигар interesting concept, фикри ҷолиб. Concept of the money, фаҳмиши пулӣ, фаҳмиши молӣ. Concept of justice, фаҳмиши адолат. Concept of love, фаҳмиши ишқ. яъне консепт ин фаҳмиш, ин тасаввуроти умумӣ аст.
видео дарси мазкур бо дастгирии Имон Интернешнл барои шумо пешниҳод шудааст дӯстон. Ҳамчун дӯсти молиявии Имон Интернешнл барои мо маҳсулоти нави амонатии муроду мақсад даромади устуворро пешниҳод мекунад. Шумо дар ин маҳсулот метавонед ҳам бо сомонӣ, ҳам бо доллари амрикоӣ ва ҳам бо рубли русӣ амонат кушоед. Моҳлати ин амонат аз 3 то 24 моҳ аст ва меъёрҳои фоиз бо сомонӣ аз 5 то 15.1%, бо доллар аз 2 то 6% ва бо рубли русӣ аз 3 то 10% солона аст. Ва калимаи сеюм, which we know frighteningly little. Frighteningly ин зарф аст ва даҳшатовар, даҳшатнок тарҷума мешавад. Зарф чист? Кӯшиш мекунам шуморо дар 30 сония чӣ будани зарфро фаҳмонам. Рафтем. Пеш аз оне ки шумо зарфро донед, шумо бояд аввал сифатро донед. Сифат ин чӣ гунагии исмро мефаҳмад. Фарз кардем ин шапка ҳаст, ин шапкаи гарм аст, ин шапкаи пашмӣ ҳаст, ин шапкаи арзон аст ё ин ки ин шапкаи қимат аст ва сиёҳу сафед аст. Яъне чӣ гуна шапка? Woolen, warm, expensive, cheap ва дигар. Ва зарф ин чӣ гунагии феълро мефаҳмад. Феъл, фарз кардем ман роҳ мегардам, ман медавам, ман чӣ гуна медавам? Ман суст медавам. Суст ана ҳамон чӣ гунагии феъл аст ва зарф аст. Яъне I run slow, I run fast, I run quick. дилхоҳ амале ки мекунем, чӣ гуна ин амалро иҷро карданаш зарф мешавад. Ва калимаи frighteningly гуфтем, ин даҳшатовар, даҳшатнок тарҷума мешавад. Масалан, naming the nursery after him is frighteningly apt. хонаи пиронсолонро ба номи ӯ гузоштан ин даҳшатнок мувофиқ аст. Гандаи баъзуре нигоҳ мекунем ба дигар сцена ё ки дигар ҳолати трейлер ки дар он ҷо мегӯяд You are struggling to have everything you want while the world tries to make you choose. You're struggling to have everything you want while the world tries to make you choose. Мубориза бурда истода ки хостаи дилатро ба даст дорӣ, вақте ки дунё кӯшиш дорад ки ба ту интихоб диҳад, яъне маҷбур мекунад туро ба интихоб кардан. Калимаи якум аз ин ҷумла ин калимаи struggling ҳаст. You're struggling. Struggle ин заҳмат кашидан, кӯшиш сахт кардан ё ин ки мубориза бурдан аст. Масалан, to struggle for peace, мубориза бурдан барои сулҳ. Don't struggle. You'll only hurt yourself. Мубориза набар, танҳо ба худат залал мерасонӣ. You are here to help us in our struggle with the government. You are here to help us in our struggle against the government. То омадӣ ки моро дар муборизаамон зидди ҳукумат кӯмак кунӣ. You are here to help us in our struggle against the government. You're struggling to have everything you want while the world tries to make you choose. While the world tries to make you choose. کلمه دوم از این جمله این while است. while وقتی که در برابری در هنگامی زمانی که مثلا you can let a couple more people be killed while you are making up your mind. Let a couple more people get killed while you make up your mind. با اون دامه که شما خصوصیاتونو میبرید یک چند نفر دیگر کشته میشود. You can let a couple more people get killed while you make up your mind. مثال دیگر باز هم فهم‌تر. While he was reading, he felt asleep. وقتی که وای خونده ایستاده بود وای خوابش برد. یکی باز هم مثال دیگر finish your script while the electricity is on. متن خود رو تمام کن وقتی که برق هست. جمله دیگری که گوبلین با پارکر میگوید این است. You're flying out into the darkness to fight hosts. You're flying out into the darkness to fight ghosts. تو با تاریکی ها میروی که با ارواحان میجنگی. یعنی در این فیلم همه باور دارد که گوبلین، دکتر اکتاپوس دیگر و دیگر همه آنها مردند، اما آنها زنده‌اند و گوبلین میگوید که You're flying out into the darkness to fight ghosts. کلمه اساسی از اینجا این flying out است. flying out این پریده رفتن میشود. پریدن با سامالیات یا که همچون یگون پرنده و در مثال پیتر پارکر با تورهای خود. مثلا You promised we'll fly out to come back on Monday. You promised fly out and come back Monday. تو وعده دادیم ما پرواز میکنیم که روز دوشنبه برگردیم. Darkness کلمه دیگم. You're flying out to the dark. You're flying out into the darkness. Darkness این تاریکی میشود. مثال از فیلمی властелин колец. We must wait for cover of darkness. We must wait for the cover of darkness. We must wait for cover of darkness. ما باید تاریکی رو منتظر شویم. You're flying out into the darkness to fight ghosts. برمیگردد دکتر استرنج با صحنه و میگوید که They all die fighting Spider-Man. They all die fighting Spider-Man. همه اونها در نبرد با اسپایدرمن میمیرند. They all die fighting Spider-Man. پیتر پارکر از اون میپرسد What do you mean? What do you mean? What do you mean? تو چی رو در نظر داری؟ What do you mean?
What do you mean ро мо вақти истифода мебарем ҳамсӯҳбатамро намефаҳмем ва мепурсем ки ту чиро дар назар дорӣ. What do you mean? Чиро дар назар дорӣ? Чӣ гуфтанӣ? It's their fate. It's their fate. It's their fate. Ин тақдири онҳост. Fate ин тақдир, ин насиб аст. Дар филми Терминатор Ҷон Коннор ба Терминатор мегӯяд No fate but what we make. No fate but what we make. Нест дигар тақдири ба ҷуз оне ки мо худамон месозем. Яъне агар зарар расонем мо худамон ба худамон мерасонем, агар фоида расонем мо худамон ба худамон мерасонем. Яъне no fate but what we make. No fate but what we make. Мисоли дигар аз филми Терминатор 1. He decided our fate in a microsecond. Decided our fate in a microsecond. ӯ тақдири моро дар 1 миллисония ҳал кард. Decided our fate in a microsecond. вақте ки доктор Стрендж мегӯяд ки it's their fate, ин тақдири онҳост, Паркер дар ҷавоби боз ҳам мегӯяд ки look, there has to be another way. Look, there has to be another way. нигоҳ кун, мегӯяд бояд ягон роҳи дигар бошад. Калимаи have ин на танҳо доштан, балки вай боз маънои дигар низ дорад ва бояд тарҷума мешавад. Ин феъли мадалӣ аст ва оиди феълҳои мадалӣ. Дар ин дарс тамошо кунед, мо ҳамаи феълҳои мадалиро бо мисолҳояшон пурра дар ин ҷо бораи шумо фаҳмонданем. Ва Паркер мегӯяд ки look, there has to be another way. Look, there has to be another way. нигоҳ кун, мегӯяд бояд ягон роҳи дигар бошад. There isn't. There isn't. Next. They're danger to our universe. They're a danger to our universe. онҳо ба сеюраи мо хатар доранд. They're a danger to our universe. Danger ин хатар аст. Масалан, you know how real the danger is. You know how real the danger is. ту медонӣ ки хатар чанд қадар ҳақиқӣ аст. They're a danger to our universe. Universe коинот, саюра, чӣ гуна ки дар аввал гуфтем. Universe ин ки multi-universe. Thanos has the biggest army in the universe. Thanos has the biggest army in the universe. Thanos бузургтарин армияро дар дунё дорад. Рафтем. дарси дигари англисиро бо филми фарсаш дар ин ҷо тамошо кунед. Бай.